салом дӯстони канали мо, хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо боз бо як нерӯи нав оғоз мекунем. пешравии мо аз лайку комментариҳои хуби шумо вобаста аст. ташаккур барои дастгириҳоятон. имрӯз боз хабарҳои ҷолибтаринро аз ҷаҳони ММА пешкашатон хоҳем кард. чун ҳамеша мо ба шумо телеграм-канали Шермардон Шопро тавсия медиҳем. либосҳои босифат ва пойафзолҳои чармии тоза истеҳсоли Туркия ва Кавказ. барои тамошои дигар намуди борҳо силка дар комментария ҷой дода шудааст. даромада либоси табъи дили худро интихоб намоед ва фармоиш диҳед. Ассаламу алейкум. Машалла, вот она, посылочка пришла. Накали шер, бурура қабул кардем. Раҳмат бародари аҳли ислом, надорум рад. Я пакети калон полни буруи Туркията қабул кардем. Раҳмат, зинда бошед. хушхабар дӯстон, Муин Ғафуров дар UFC. алакай 3 ва 4 июн варзишгари туҷик Муин Ғафуров рекорд 18-4 барои ваз кардани ҳарифи варзишгари амрикои Джон Кастанеда бо рекорди 19-6 баромад хоҳад кард. мувориба дар шаҳри Лас-Вегаси Амрико барпо мешавад. барои дастгирии варзишгари туҷик дар комментария Муин ба пеш нависед. агар ҳамин видео 500 лайк гирад, дар видеои навбатӣ дар бораи ин ду варзишгар маълумоти пурра пешкашатон хоҳем кард. муҳорибаи Мурат Мачаев ки бо Венер Галиев дар лигаи Волник бояд 10 июн барпо мешуд, бекор карда шуд ва ба ӯ лига ду довталаб пешниҳод кард ки онҳо Куат Ҳамитов ва Самандар Муродов мебошанд. дирӯз Мурат бо сабти видеои аз мухлисонаш пурсон шуд ки бо кадоме аз инҳо ба шумо ҷолиб аст то ман баромад намоям ва ба ин ду варзишгар визави таҳдидона дода чунин гуфт: Самандар, Куат, то ин ки бисёр фикр накунед, дар якшом ҳар ҷоятонро шикаст медиҳам. аммо то ҳол аз ҷониби ин ду варзишгар алалхусус Самандар ягон ҷавоб нашудааст. аммо мо боварӣ дорем ки агар Самандар бо ӯ муҳориба кунад, метавонад ӯро бо қоидаҳои греплинг озодона шикаст диҳад. шумо чӣ фикр доред? фикри худро ҳатман дар комментария нависед. Нейтс Диас Ҳабибро тарсончак номид. муборизи маъруфи амрикоӣ Нейт Диас мутмаин аст ки қаҳрамони собиқи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов барои канорагирӣ аз реванш бо Конор Макгрегор фаъолияти худро ба анҷом расонидааст. ба гуфти Диас, ӯ инро бо тамошои филми нави ҳуҷҷатии Конор Макгрегор ки чанде пеш аз ҷониби платформаи Netflix бароварда шуда буд, мушоҳида кард. пас аз тамошои филми нави дар бораи Макгрегор, ман бо итминон гуфта метавонам ки Ҳабиб аз реванш худдорӣ кардааст, навиштааст амрикоӣ дар шабакаи иҷтимоӣ. бале, Ҳабиб тарсончак аст, илова кард ӯ. дар айни замон Диас шарҳ надод ки чӣ гуна далелҳои ҳаётии Макгрегорро метавонад тарсончак будани муборизи бебохти доғистониро исбот кунад. дар айни замон Диас шарҳ надод ки чӣ гуна далелҳои ҳаётии Макгрегор тарсу ҳароси муборизи нокарди Русияро исбот мекунад. ёдовар мешавем ки Ҳабиб Нурмагомедов пас аз муборизаи муттаҳидкунанда бо Ҷастин дар моҳи октябри соли 2020 истеъфояшро эълон кард, аммо унвонро фавран озод накард ва суҳбатҳо дар бораи бозгашти ӯ бо Конор Макгрегор 3 моҳи дигар идома ёфтанд, то ин дам ки ирландӣ бо нокаути Дастин мағлуб шуд. ин буд видеои имрӯзаи омоданамудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед. Shut the fuck up, mommy, if you scared. No, be here, no, lady. Say, mommy, dumb, hands up, I talk about the legal life.